шити контролеоби сатҳи ҳамон фозилобҳо ё ки канализатсия. мо дар ин шит мебинем дуто насос дорем ки ҳамон оба контрол мекунанд, оба мекашанд ва дуто сатҳ ҳам дорем. Сатҳи якум сатҳе ки бояд мо оба нигаҳ дорем ва сатҳи дуюмам сатҳи ҳолати садамавӣ. Аз ин ду модули сатҳ истифода кардагем. Замоне ки сатҳи якум агар кор накард, сатҳи дуюм ҳатман кор мекунад. Ва инчунин як релаи замон дорем ки барои тағйир додани насосҳо васлу қатъи насосҳо дар фосилаи муайяни вақт аст. Яъне 6 соат насоси якум кор мекунад ва 6 соат насоси дуюм. Барои ҳимояи насосҳо ҳам аз модули Nevassia NA708 модули контроли ҷараён истифода шудагӣ аст. ва инчунин як манбаи 12 волта дорем ки замоне ки агар ҳолати садамавӣ шуд ва об дар як сатҳи боло аз ҳад боло шуд, мо як сигнали масофавӣ аз ин минтақа ба минтақаи корӣ мефиристонем ва нақшашам ба тариқи зерин аст.